хонаи имрӯзаамон ки дар ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад ҷош бениҳоят зура дӯстони азиз, чӣ ба ки маъна ҳамин масҷид мебошад. Болотар Сиёмамол, бозори Саховат, аз ин тараф бозори Корвон ва аз ин тараф деҳқонбозори Гипразем. ҷойи таваққуфи мошинам зиёд аст. Марҳамат дӯстони азиз, имрӯз пешкаши шумо хонаи фурӯшӣ дар 65 микрорайон бо таъмир ва бо ҳамаи чизу чорааш. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон метиҳем. Сар мекунем аз суроға. Чӣ хеле ки гуфтем хона дар 65 микрорайон ҷойгир мебошад. Аз ин тараф боғи Фирдавсӣ ва дар ин ҷо бозори Корвон. Дар рӯ барои бозори Корвон дар ҳамин бинои истиқоматӣ хонаи фурӯшии имрӯзаамон дӯстони азиз. Марҳамат худи хона. Инҷо якуму дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, чорум ҳуҷра ва аз ин тараф ҳоҷатхонаву ҳаммом, ошхона ва балкон. Аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. Чорхонагаи советӣ мебошад дӯстони азиз. Аз рӯи планировкаи чорхонагоҳҳои советӣ якуму дуюм ҳуҷра савмишёнда мебошад. Дар ҳуҷҷатам чорхонага омадагӣ аст бо масоҳати умумии 85 метри квадратӣ дар якум ошшонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошшона иборат мебошад дӯстони азиз. хона бо таъмир ва бо ҳамаи чизу чорааш аз беғарзи якта телевизори меҳмонхона. Дигар ҳама чизҳояш меистад. хона мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. ҳуҷҷатҳояш 100% қоидавӣ мебошад. дар наздикиаш якчандта мактабҳо, боғчаи кӯдакона, бозорҳо, масҷид ва дигар чизҳои даркорӣ қарор дорад. дӯстони азиз, хона албатта ки бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад ва инчунин сета подвал дорад. якта подвал дар берун, дутаи дига подвал дар дохили хона дарашон мебошад. ва аз ҳама муҳим нархи хона бошад 999 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман қуш нест. аз мо танҳо реклама. ва агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.